дуруд бар ҳаводорон ва шодихӯрдагони саҳифаи воқеан ҳам фарҳангиву фарҳангпарвардаи дӯсти мо Шамсиддин Фозилов. ва ин бор тибқи ваъда ки Шамс гуфтанд ки ҳар сари 2 моҳ ё 1 моҳ ё 3 моҳ як бор бояд меҳмони ман шавӣ. ман як пора ғазал тасвири Саъдии Широзиро меорам ки бубинед ки то кадом ҳадд ҳазрати Саъдӣ ҳусни ёрро тасвир кардааст. беҳишт аст он ки ман дидам на рухсор, каманд аст ин ки ӯ дорад на гесу, лабони лаъл чун хуни кабутар, саводи зулф чун парри парасту. ғарибе сахт матбӯъ уфтодааст ба туркистони рӯяш холи ҳинду, лаби хандони ширинмантиқашро нашояд гуфт ҷуз заҳҳоки ҷоду. дар ин ҷо чанд мисраро шарҳ медиҳам ки ба хонанда фаҳмотар шавад. лабони лал чун хуни кабутар. хуни кабутар галубиная кровь навъи баландтарини ёқут аст. дар ҳамун вақт Саъдӣ аз марвориду лаълу гӯҳару зар хабар доштааст. яъне ки лабони лал чун хури кабутар, хуни кабутар ҳамун ёқути сурх, саводи зулф, савод сиёҳӣ ҳам аст. бесавод ба он хотир мегӯянд ки ручкаш қаламаш сиёҳӣ надорад. саводи зулф, сиёҳии зулф чун парри парасту. парри парасту чӣ хел мисли ки имрӯз чӣ мегӯянд, тотем мегӯянд, чӣ мегӯянд, хошошон аз зебодухтаро ҳамун вақтам будааст, борик ва сиёҳ мекарданд. ва мега ғарибе сахт матбӯъ уфтодааст, як ғарибе ба тобиат афтодааст, ба туркистони рӯяш холи ҳинду. ҳинду сиёҳро, мазангро гузаштаҳои мо ҳинду мегуфтанд, африқоию мазанг ҳозир мегӯянд, мегӯянд холи сиёҳ дар туркистони рухаш, дар ҳамун рухи сабсафедаш чӣ гуна афтодааст. ва аз ҳама мисраи 2 мисраи баланди ин ташбеҳ ин аст ки мегӯяд лаби хандони ширинмантиқашро нашояд гуфт ҷуз заҳҳоки ҷоду. образи заҳҳокам меорад. заҳҳок чист? заҳҳок аз калимаи язҳаку гирифта шуда маънояш табассум аст, ханда аст. ҳамин заҳҳок ки дар шоҳнома ҳаст, медонем ки ин араб буд ва сари ориёву ирониёро морҳояш мехӯрд ва табассум мекард. ҳамин табассуми заҳҳокро бар лаби ширини хандони ширинмантиқи ёр баробар кардааст. язҳаку яъне ки механдад, ба ҳоли мо хандон аст. боқӣ ба саломат.